Assalomu alaykum do'ston aziz, xudo nigahbon tu boша. Бародари меҳрубон, 10 нафар коргар дар кор, яъне ки дар метрои парк культура малярчик хулоса михели капаталамат форату чӣ меган абён кор мекунӣ форату рӯзи кори 2000 хулоса ҳамаи саволу ҷавоб ба ҳамин рақамое ки дар рӯи экран мондагиай акай мурод бегай қатиш ҳамсӯҳбат чӣ хоҳиш мекунам ва ҳамаи договортуна бикунӣ хоҳиш мекунам кадимет ки мере пешакӣ қатиш договор кунӣ баъд бире агар наги мана итакар иташид уташид хулоса аз ин ки ба ҳазур қатишон суҳбат кунӣ ва мақсад аз мо салом шуд ки хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунӣ то мардаме ки соҳиби яъне ки ҷои кор нестанд мехоҳанд ки соҳиби ҷои кор шаванд ва пилоти мехоҳанд ки мақсад зиндагӣ хубтара оила ки хубтар биёванд ҳама одамон чӣ кунанд барованд кор кунанд. Худо нигаҳдор, раҳмат барои дастгиритон. Ассалому алайкум. ва масъалаи кадмет ки агар ҳиҷома бошед дар метрои Люблино ин мемони видеошо барои метрои Люблино ҳиҷома кунед. Ассалому алайкум. Чхеле бачо китабочка соза. На бавдор омадиям. Хизмат дадем иншаллоh. Бавдор ҳиҷома работаем карифе. Метро Люблино ҳиҷома, таҷик ҳиҷома работаем. Беҳтарин. Ин тараф нишон мете. Я ҷои ҷумагирия иншаллоh. Биёед дар хизмат. бори дигар салому алайкум бародаро, борҳои нав омад марҳамат. Рақамҳое ки дар рӯи экран аст ба онҳо занг зада метавонед. Инчунин борҳо барои асаб, барои кори дил, барои давленӣ, кино ки барои таги поча, барои васфаленӣ, барои гурда ва барои хоҳарон ва апҳое ки ҳомиладор шида наметавонанд, барои онҳо омад. Як хушхабари дигар дорам бародаро ки эне алиф ки масла айтунист бори нав омад. Марҳамат кунед, иншааллоh дар хизматем. Болода қуръонҳо ҳам низ ҳаст. Саломат бошед. Салому алайкум бародаро, ина марҳамат. ҷои мо бори дигар ҷои тозаву озода. ҳозир бародаро омадастам. иншааллоh дар хизматем. шумо низ муроҷиат кунед ба ҳамин адресҳо. Она рақамҳо. ҳозир дурунда нишон метем. иҷа фитабочкаҳо ҷои тозаву озода, ҷои хушрӯ. ин тарафа нишон метем. Ох, чӣ ка манзараи хуб. марҳамат кунед, иншааллоh дар хизматем. розӣ бародаро омадастам. ассалому алайкум дӯстон ва бародарон. Марҳамат ба дукони мо. Тамоми намуди доруҳо барои ҳамаи дардҳо, инчунин барои кори дил, барои зрени яъне чашм, барои мардонагиро бақувват кардан, барои простата ва дигари доруҳо ёфт карда мешавад. марҳамат кунед, номерҳое ки дар рӯи экран аст занг занед, иншааллоh дар хизматем. боқӣ худо ҳофизу мададгор. ҳозир чӣ хест ки сехтона? 100% ёхи? ай машоаллоh. Хушрӯ хумро вардай ку? ай бародарам бро омадай хун хушрӯ. ҳозир як навбати бародар ёхирам гия. бори дигар ина дукони мо бародаро. Тамоми намуди доруҳо ҳастай. баъд болода қуръонҳо ҳай. марҳамат кунед, иншааллоh дар хизматем ба нархи арзону дастрас. худо ҳофиз.